асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ноҳияи ховалинг коргоҳи истеҳсоли макаронро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд иншооти соҳаи саноат дар доираи ҷашни ссолагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ва татбиқи ҳадафи чоруми миллӣ саноати кунунӣ бо суръати кишвар аз ҷониби роҳбарият ва муассисони ҷамъияти саҳомӣ кушодаи ховалинг сохта шудааст пас аз ба истифода супоридани иншоот даҳ нафар сокини маҳаллӣ ки ҳашт нафарашон занону духтарон мебошанд бо ҷои кори доимӣ таъмин гаштандбештаро дар хона бекор буемообошадар заводи макарон корфаъолият дом шукронаи тнҷииобос шукронаи тоикистони биштошҳо шукронаи ҷаноби олибароиичунин ҷавондухтароншароити мушод фароҳамоварда дари ҷода дастрасии дастгоҳу механизми муосири соҳавӣ имкон фароҳам меорад ки чор номгӯи макарон дар якшабона рӯз п тонна ва дар як моҳ чп тонна истеҳсол карда шавад ба пешвои миллат муҳтарам эмомалӣи раҳмон иттилоъ дода шуд ки дар оянда марҳилаи дуюми коргоҳи истеҳсоли макарон бунёд карда шуда бо ин васила ҳаҷми истеҳсол дар як сол ба ҳазор тона расонида мешавад ҷамъияти саҳумӣ кушодаи ховалинг дар ин мавзеъ се коргоҳ коргоҳи коркард ва банду басти асал обҳои ташнашикан ширин ва истеҳсоли макаронро ташкил намудааст ки дар маҷмӯ наздики чл нафар сокини маҳаллӣ бо ҷои кор таъмин карда шудааст хатти истеҳсолии коргоҳ аз гарм кардани асал аз 30 то 35 дараҷа оғоз гашта аз тоза кардани он азмум ва дигар олудагиҳо то бандубасти маҳсулоти тоза дар зарфҳои алоҳида тавассути дастгоҳҳои муосир дар ҳашт марҳила мавриди коркард ва бандубаст қарор мегирад ҳамзамон тавассути дастгоҳҳои коргоҳ раванди хушбӯйкунии асал ва пастеризатсияи он амалӣ гардида шахшавии асал аз байн бурда мешавад дар соли 2021 дар коргоҳ ҳад тона асал коркард ва банду баст карда шуда пешниҳоди мизоҷон гардонида шуд дар соли ҷорӣ масъулон нақша доранд ки коркард ва банду басти асалро ба п тонна расонанд асали табиӣ барои коркард ва банду баст ба коргоҳ аз занбурпарварони минтақа ва занбурҳои ҷамъият ки 50 оиларо ташкил медиҳад дастрас карда мешавад имрӯз хоҷагидорон ҷамъоварии самараи меҳнати худро оғоз бахшида тибқи дурнамо аз ҳар як оила д کیلوگرمی اصل میگیرند. جهت صادرات اصل با خارج کشور رابریت جمعیت سهمی کشوده خوالینگ با شرکت های گناگونی امارات متحده عرب و ترکیه گفتشنید رو براه موندند. маҳсулоти коркардшудаи коргоҳ дар зарфҳои гуногуни шишагӣ ва чӯбин аз дарахти шоҳбулуд аз250 гама то55 кгама бандубаст карда шуда мутобиқ ба талаботи замони муосир ва ҷавобгӯи стандартҳои байналмилалӣ мебошад дар коргоҳи истеҳсоли об дар як шабонарӯз 3600 дар як моҳ 8 ҳаз ва дар як сол м296 ҳаз дона об истеҳсол карда мешавад бо истифода аз хатҳои муосири технологӣ чор номгӯи обҳои ширин ва оби ташнашикан истеҳсол карда мешавад имрӯзҳо маҳсулоти истеҳсолии коргоҳҳои ҷамъияти саҳомии кушодаи ховалинг дар ноҳия ва дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат бо дигар маҳсулоти истеҳсолии коргоҳу корхонаҳои ватанӣ рақобатпазиранд ҳамчунин масъулини ҷамъияти саҳомии кушодаи ховалинг иқдом гирифтанд ки дар оянда самти парвариши чорворо низ ба роҳ монда бо ин васила талаботи сокинонро қонеъ созанд пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аснои шиносоӣ аз имкониятҳои коргоҳи истеҳсоли макарон бо сифати баланд истеҳсол намудани маҳсулот фаъолияти ҳамешагӣ афзоиш бахшидани самти фаъолият ва бо ин васила зиёд намудани ҷойҳои корию таъмини саривақтии талаботи сокинон бо ин маҳсулоти хӯроквориро зарур шуморида бо назардошти имкониятҳои фаррохи ноҳияи ховалинг дар самти афзун намудани иқтидори истеҳсолӣ ба масъулон дастуру супоришҳои махсус доданд پس از افتتاح کارگاه استحصال مکاران در همین جا سرور دولت محترم امام علی رحمان از نمایشگاه محصولات صنعتی و کشاورزی بازدید به عمل آوردند در نمایشگاه 5 نمود اصل маҳсусоти соҳаи кишоварзӣ аз қабили меваю сабзавот хушкмева шарбату кансерва ғалатдонагиҳо ва маҳсулоти истеҳсолии коргоҳу корхонаҳои саноатии ноҳия пешниҳод карда шуда буд ҳамчунин техникаву механизми соҳаи кишоварзӣ ки омодаи кор мебошанд ба намоиш гузошта шуда иқтидори соҳаи кишоварзии ноҳия муаррифӣ карда шуд иттилоъ дода шуд ки солҳои охир хоҷагидорону деҳқонони ноҳияи ховалинг бо роҳи дастрас намудани техникаву механизми соҳа дар ҳамкорӣ бо маркази хизматрасонии техникии корхонаи воҳиди давлатии ҷумҳуриявии тоҷик агрализинг дар ноҳияи балҷувон буда рушди соҳаи кишоварзиро таъмин ва дастовардҳои истеҳсолиро афзоиш медиҳанд дар ноҳияи ховалинг 1пдаҳ коргоҳу корхонаҳои саноатӣ фаъолият дорад саноатчиёни ноҳия дар шаш моҳи соли 2022 ба маблағи 113 мллин сомонӣи маҳсулот истеҳсол намуданд ки 4 фоизро ташкил медиҳад бо мақсади татбиқи ҳадафи чоруми стратегӣ саноатикунунӣ бо суръати мамлакат ва таъмини иҷрои нақшаи чорабиниҳо бахшида ба эълон гардидани солҳои 2022 26 солҳои рушди саноат дар ноҳия сохта ба истифода додани панҷ иншооти соҳа ба нақша гирифта шуда буд ки то имрӯз корхонаи коркарди маҳсулоти ширӣ коргоҳи истеҳсоли макарон ва хишт сохта ба истифода дода шуд ба пешвои миллат муҳтарам эмомалӣи раҳмон иттилоъ дода шуд ки дар ноҳия панҷ лоиҳаи давлати сармоягузо базо амалӣ шуда истода ҳаҷми истеҳсоли орд ба 15 фоиз нон ва маҳсулоти нонӣ ба фоиз расонида шудааст дар давоми шаш моҳи соли равон 4 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷои кор таъмин карда шуда 0 нафар ба омӯзиши касбҳои гуногун фаро гирифта шуданд заминҳои корам дар ноҳия 8 гектарро ташкил медиҳад ки аз ин 24 гектарашро заминҳои обӣ ташкил медиҳад дар ноҳия майдони кишти зироат ба гектар расонида шудааст ки аз ин гектарашро ғаладонагиҳо ташкил медиҳад сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни боздид аз намоишгоҳ мардуми ноҳияро ба мақсаднок истифода бурдани заминҳои наздиҳавлигию саҳроӣ бо василаи таъсиси коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ фароҳам овардани ҷойҳои нави корӣ рақобатпазир намудани маҳсулоти истеҳсолӣ рушди соҳаҳои муҳими хоҷагии халқи ноҳия ҳидоят намуданд